апай Саида ҳомиладорен шикамтон калон шудай. И якам савол нест, чандтам хали комментария буд. Ҳами комментария да мехоҳам ҷавоб диҳам. Ай Тоҷикистони омадагим 1 кило 1.5 кило ма фарбеҳ шудагим. Баъд ами фарбеҳ кишам сразу ай шикам сар мешава. Барои ки чихалай ҳами жир хел мекунам ки ай шикам сар мешава. Но ма метонам ма контрол карда. Уже ина дуруст шид фитнес рафтестам. 1 сол нарафтам. Бо правилное питание да гузаштам. Чӣ сефорид ма хурдам бовар кунен. И шоколад и ар десертию ҳами бас сери хурдам. ҳаракат ки камай ай ҳами сабаб одам тез жир мегирам. Баъд медонед вақте ки ма 2 моҳ диета кардам тамошобино. Да 2 моҳ ами чашмои ма берун мебаромадам, телефона намедид хира буд. Вақте ки ма правилное питание кардам, чашмои ма рӯшан шид. Дигар да беруна ма хушрӯ мебинам. Даже ма окулист рафта будам, ма да дору нависта будам, ма нагирифтам, очки навистан нагирифтам. Но ҳами диета кати чашмои ма баста навичид. имрӯз кӯдакода тамошобинои қамарх пухтам, камтар уборка кардам, калидор ҳар рӯза ми кӯдако мактаб садик раванд, беспорядок и ҳар рӯза кори ҳама рӯзаи занак ҳамияй. Барои чӣ ма чунин видео мекунам ки бинен ки шумо ма фақат хали дар сари рӯ фасон карда намекардам. мақсад ҳар як одам 24 соат вақт дорам. Ма ҳам кори хона мекунам, авқот мекунам, либосои кӯдакоро мешум, утик мекунам, ҷо ба ҷо мекунам, нағз мебинам. беҳад дӯст медорам вазифаи занаки ма. Но бо беҳади бад ай вазифаи занаки дарини хона ма бо кор ма бисёр дӯст медорам ки худам дар сари худам калонам, худам барои худам кор мекунам, барои орзуҳои худам мекунам. Ма ойлик гирифта дар директори начальникам тақсим намекунам. Ойликои ма полноценни дар кошелёки худам. управлят худам бизнес ма мекунам. вақте ки соҳиби бизнес хати дигар на шавқот мебарад на рӯз ки фақат ҳами пешравӣ кунӣ. вақте ки дар таги дасти як аз дигар кор мекунӣ, ягонҷо ойлика ки як рӯз мефурота брайкҳо, як рӯз дигар намефурота, мерай просто ҳами як кор мекунӣ ки вақт тез гузара. вақте ки ту бизнеси хата дорӣ намедонӣ ки вақту соат чӣ хел мегузара. ҳазор намуд идеяи дигар ба сарат меояд. Ма аслан худам ҳамин хелам. ҳоҷи ай рӯзе ки бо компания Эйвона харид уже маҳсулотош аз тарафи Россия дастопни мо заказ карда гирифтесем аллакай. боз як гала духтаракои ма дигар командаи ма да пайваст шуданд. бо як гала блогерои дигар да командаи ма пайваст шуданд. И конечно секрет иншааллоҳ ки ҳами результатҳои мошникати ҳами рӯзои наздики биромадем ба ҳамаша бо шумо шоҳид мешаванд. барои ҳами қабул харе меҳрубон дар пеш каникул шумо метонед одами коргар метавонад ки дар як ҳафта ба маошҳои калон бирояд. барои ҳамин қабл вақтатона беҳуда нагзаронед. ҳатман муроҷиат кунед. ман шумо дар роҳи пулкоркунира беразход нишон медиҳам. муҳим шумо хоҳиши кор кардан дошта бошед. ана боқӣ мондааш худаш пешравӣ шудан мегирад.